Акай Қори Ҳакима бурдасту ҳоли моҳо беташвиш хӯрдаву чаридаву гаштаистем. Ай мирдан ягон дараке надорем, парвои мирдан надорем, фақат дар пешму проблемаҳои дунё пига пигаи дига ҳаст. Мега, ӯ як шахсе дар қариби мазор дукон дошт, ки ҳар як мирдаеро мебурданд, дар як халта як сангчаро мегузошт. А 1 январ то 1 январи дигара сангча мепартофт. Ҳамин кори ҳамин инсона як инсон зери назар гирифт. Мега, соли дига омад, ки ҳамун дукона диг дарш маҳкама. Ай дуконҳои паҳлӯш пурсид, ки соҳиби и дукон куҷо шид? Гуфтанд, иам дохили халта шид, яъне иам бирафт. Ҳар як кадами мо бояд омодаи марг бошем. И акаи Қорӣ барои мо худаш як дарс буд, як таълимот буд, ки Расулуллоҳ мегӯяд, ки шумо ҳар як мирдаеро мебинед, ки аз дунё мегузара, шумо аз ӯ ибрат бигиред. И қадар фарзанд, и қадар ёру биёр дар қавати ӯ буданд, бубин, ки марга ягон кор карда натунистанд. Ин марг ҳамита махлуқе ҳай, ки ба ягон кас раҳм надорад. Аҷал парвои пайғамбар надорад, аҷал парвои симу зар надорад. Аҷаб расмест расми одамизод, ки ҷонаш меравад, бовар надорад. Пайғамбар вақте ки марг вақте ки биёяд, намега и хонаи пайғамбарай, намега хонаи қориай, намега хонаи камбағалай, намега хонаи касалиай. Дар касе ки дар кор шид, барои қабзи рӯҳи ӯ меояд. Мега, вақте ки дар кадом хонае ки мусибат мешавад, ки дар оҷа сару садо мешавад, гиряканиву рӯканиву муҳканӣ мешавад, Ҳазрати Азроил дар остонаи дар меояд, места, мега: «Э мардум, ман аз умри и ягонса кам накардам, ай ризқи и ягонса кам накардам. Ман мувозафам ай ҷониби Аллоҳ. То вақте ки дар ин хона як кас ҳаёт дора, ман барои қабзи рӯҳи ӯ меом». Мега, агар ҳамун бастагони маит ҳамин суханҳои Азроила бишнаванд, ҳама хомӯш мешаванду саргардун ба ҳоли худ мешаванд. Не ки акай Қорира Худованд раҳматш кунад, ки ҳоли дар мардум дар кор буд, бисёр инсони шавхез буд, шав бисёр мехӯд, Худоро ибодат мекард. Итари инсонҳо дар ҷомеаи мо бисёр каманд. Инҳо ҳамита шахсиятҳое буданд, ки Худоро ибодат мекарданду ба Худо наздик буданд. Мо аз инҳо беиттилоъу бехабар будем. Итари инсонҳо ба сурати як инсонҳои сода фур мегарданд. Дар давраи ҳазрати Амири Ҳамза, мега, вақте ки лашкара ба сӯи ҷанг равон кард, омад, дид, ки дар дами раҳ як девона қамбар қамбар дорад, ҳамин хокакора. Баъд гуфтанд, ки бигзарем, бигзаре, ба ӯ параи раҳ бире, инҷа хунаву дари мина, ҳами хунаву дари мина меҷиқе. Ҳазрати Амир Ҳамза гумад, ҳолам лашкар ҳамунҷа бандай. Гу нагузаште, гу и девона моро намемона, ки бигзарем. Баъд ҳазрати Амир Ҳамза гу: «Хунаву дарта намефурӯшӣ?» Гу: «Мефурӯшим». Шу гу: «Чанд пул?» Гу: «Як танга». Баъд ҳазрати Амир Ҳамза як тангаш доду, баъд ба болои ҳамун хунаву дарш бигем гузашт, рафту ӯ бо да ӯ пара қамбар қамбар кард. Шав ҳазрати Амир Ҳамза хов дид, ки дар ҷаннат як қасри зебое, ки ҳама тамошош доранд. Гӯи: «Ай кӣ боша?» Гуфтанд, ки ира Амир Ҳамза ина ба як танга харид, ки ай ховуш вайдор шид. Бо ба назди ҳамун девона омад, ки ҳамун ҷай. Гу: «И хунаву дарта намефурӯшӣ?» Гу: «Уша да уҷа дидӣ». Лекин ин инсонҳо ана ҳами хеланд. Ана ба ҳамин хотир ин инсон бисёр шахсияти хуб буд, қорӣ хуб буд, олими хуб буд, шайхи хуб буд, суфӣ хуб буд, ҳама тарафа хуб буд. Бозам Худованд раҳмату мағфиратш кунаву ин шахсҳои қадам ранҷа кардан, Худованд инҳоро ҳам аҷру подош битиҳад. Акай Мавлавӣ, бахшиш датуш.